Як мард, ту мард ҳастӣ, наход ки хеста овозатро ба мисли духтар куниву мардҳоро барои худ ҷалб кунӣ. Келини хонаро дар утоқи худаш бо марди бегона мебинам. Дар интернет бисёр гаштаста, як зане ҳаст, ки дар як ошхона рақс мекунад, ва ин, рости гап, аз ин пасттар дигар ман надидам. Ҷавонони мо барои чӣ дуздӣ мекунанд дар рӯзи рӯшан? Барои видео бисёр паҳн шудан ва ин бадахлоқҳо аз кори худ мондан, дастгирӣ кунед, дар видео лайк монед, то ин ки онҳо ҳам бубинанду аз ин корҳо даст кашанд. Ва видеоро стоп карда, дар имо, Ватсап, ВКонтакте паҳн кунед, баъдан бишинем, ба азур тамошо кунед. Мегзарем ба видео. Бахшида ба соли рушди сайёҳӣ, ширкати сайёҳии ватание, ки имрӯз ба шумо пешниҳод менамоем, бисёр имкониятҳои қулай аст барои сафар намудан шумо ба тамоми кишварҳои ҷаҳон бо хизматрасониҳои сатҳи баланд ва нархҳои дастрас. Касоне ки мехоҳанд бо ҳамин кишварҳо сафар намояд, бо номерҳои зерин ҳатман тавассути Вайбер, Ватсап, Имо ё телефон дар тамос шавед. Кишварҳо: Амрико, Канада, Германия ва 25 давлатҳои Аврупо, Австралия, Малайзия, Кореяи Ҷанубӣ, Ҷопон, Хитой ва Ҳиндустон. Ширкати мазкур дар маркази шаҳри Душанбе ҷойгир аст. Рақамҳо: 992 988 30 433, 992 931 33 45 33. Занг занед. Салому алайкум, бародарон ва хоҳарони гиромиқадри дур аз ватан, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Алиакбар. Имрӯз як мавзӯе, ки ҳамаи мо нороҳат шудем, барои шумо хостем, ки пешниҳод кунам, ки шояд тамошо кунанда аз ин корҳо даст кашанд. Дӯстони азиз, мутаассифона, рӯз то рӯз моро нороҳат мекунанд инҳо. Як марде аст дар Бохтар, яъне ноҳияи Қушониён, як сайте мекунад ба номи Сабина. Як мард, ту мард ҳастӣ, наход ки хеста овозатро ба мисли духтар куниву мардҳоро барои худ ҷалб кунӣ. Чӣ кор мекунад ин мард? Як сайт мекушояд бо номи Сабина. Баъдан дар Одноклассники ва дигар шабакаҳои иҷтимоӣ, мисол, ҳамон номро истифода бурда ва мардҳое ки тез боварӣ мекунанду суҳбат мекунанд. Ман хостам, ки дар доми ҳамин палидо наафтем. Барои чӣ ман ин мавзӯъро гирифтам? Барои он ки, дӯстони азиз, ҳастанд мардоне, ки тез бовар мекунанд ва нав бо шабакаи иҷтимоӣ, мисол, дар интернет, дар Одноклассники нав шинос мешаванду мисол, кору фаъолият мекунанд ва хай, нафс аст, мебинанд, ки духтай, мисол, ин мард, мардам намегӯем, ин зан овозашро ба зан, мисол, ман видеоша мемонам, тамошо мекунед, ба мисли зан овоз мебарорад ва мардҳоро барои худ ҷалб мекунад. Ин як тояш нест, ин якум. Дуюмаш, ки ин мард дар Одноклассники ва дигар шабакаҳои иҷтимоӣ, мисол, расмҳои духтарҳои фоҳиша, яъне личро мемонад ва бо мардҳо суҳбат мекунад. Ва баъдан мегузарад чи қапас, баъд ин мард хоҳиши пул мекунад аз мардҳо. Ва мардҳое ки ҳастанд, мисол, мебинанд, ки ин хел рафтор кардаистанд, мисол, пулам мегузаронанд. Ва ман хостам, ки дар доми ин палидҳо наафтем. Сеюмаш чи аст? Сеюмаш ин аст, ки ин корҳоро як тараф мемонем, боз ин мард дуздӣ ҳам мекунад. Ман баъд аз суханронии худам ман видеоашро мемонам, тамошо кунед, ки то ин ки шумоам бовар кунед. Ва, дӯстони азиз, аз шумо хоҳиш мекунам, ки аз ин хел палидҳо дур шавед, то ин ки дар доми инҳо наафтем. Ҳамаи мо обрӯ дорем, яъне нангу номус дорем. Барои ҳамин эҳтиёт шавем, бародаро. Ман ҳамчун як бародар аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам, ки, мисол, дар ин хел одамҳо бовар накунед, ки инҳо пасттарин одамҳое ҳастанд, ки, мисол, на танҳо худашонро, балки тамоми мардуми моро паст мезананд. Таассуфовар аст, ки бархе аз нафарон барои амалӣ кардани кирдорҳои бадахлоқӣ ва мардумфиребӣ аз шабакаҳои интернетӣ суистифода мекунанд. Дар пайи мардумфиребӣ рӯзгузаронӣ хоси нафаронест, ки ба муфтхӯрӣ одат кардаанд. Чанд нафар аз сокинони шаҳри Бохтар ва ноҳияи Кӯшониён ба раёсати Вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Хатлон бо ариза муроҷиат намуданд, ки Сабина номзан аз тариқи шабакаҳои интернетӣ бо онҳо ошноӣ пайдо кардааст ва ба боварии онҳо даромада, телефонҳои мобилии гаронарзиш ва маблағҳои пулиашонро аз они худ кардаву то ҳол барнагардонидааст. Ҳангоми гузаронидани чораҳои фаврии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони милитсия, сокини ноҳияи Кӯшониён Ҳисорӣ Фаслиддин, соли таваллудаш 1989, дастгир карда шуд, ки номбурда даст доштанашро дар чанд ҳолати қаллобӣ ва дуздии моликияти шаҳрвандон ба порагӣ иқрор кард. Дар рафти тафтишот муайян карда шуд, ки гумонбар аз тариқи шабакаҳои интернетӣ Друг вокруг номашро ба Сабина Чеченка иваз намуда, бо нишон додани аксҳои фаҳш Ба занҳои нимбараҳна инчунин тариқи телефони мобилӣ бо садои занона диққати муштариёнро ба худ ҷалб карда, маблағҳои пулии шаҳрвандон ва телефонҳои мобилии гаронарзишро аз они худ кардааст. Ба сайти Другакру мешидам. Ба номи Сабина Чеченка ҳуй кардам ман сайти духтари. Сайтро ҳуй кардам. Нарӯи фреб ман гап мезадам ба мардо. Сум талаб мекардам. Сурати духтари лишро мондам, мардоро тарафи худам ҷалб мекардам. Чунончи рӯзи 20 майи соли равон ба назди сокини шаҳри Бохтар Баротов Абубакр омада, худро дӯсти Сабина муаррифӣ карда, як адад телефони мобилии тамғаи Самсунгро, ки 900 сомонӣ арзиш дошт, бо роҳи фиреб аз ӯ мегирад. Бо ҳамин усул ҳаракатҳои ҷиноии худро давом дода, як адад телефони тамғаи iPhone S6-ро аз сокини ноҳияи Кӯшониён Одинаев Бахтиёр ба даст овардааст, ки ба ҷабр дида ба арзиши 3000 сомонӣ зарари ҷиддӣ расонидааст. Алло, привет. Меня зовут Сабина. Как зовут тебя? Откуда? Чем занимаешься? Ты кто? Как мой сайт нашел? Ҳисориев дар як ҳолати дуздӣ низ гумонбар дониста мешавад. Чунончи рӯзи 26 майи соли ҷорӣ бо тариқи пинҳонӣ вориди хонаи истиқоматии сокини ноҳияи Кушониён Холиқова Зумрад шуда, як адад планшет, ки арзишаш 450 сомонӣ мебошад, тасарруф намуда аз ҷои ҳодиса ғайб мезанад. Дар шӯъбаи тафтишоти раёсати Вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Хатлон нисбати Ҳисориев Аслиддин бо моддаҳои 247 ва 244 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда, тафтишот идома дорад. Дар шабакаҳои иҷтимоӣ як навор чарх зада истодааст. Мутаассифона мо ҳам ғамгинем аз ин хел корҳо. Дар борааш каме суҳбат мекунем. Дӯстони азиз, як келини хона дар утоқи худаш ва мардаш, яъне шавҳараш, аз ин кор бехабар аст. Ин зан як мардеро ба хонаи хоби худ даъват мекунад. Мегӯянд ку ғариву дуздӣ, ҳай давом шахтон фаҳмидем. Мард ба утоқи зан ворид мешавад, яъне медарояд ба утоқи зан. Хулосаи гап, як зан, як мард дар як хонаи холӣ беистад, худатон медонед ки оқибат чӣ мешавад. Ва ман бисёр ғамгин шудам, ки ин хел занҳо ҳам дар мо будааст. Ва апаи ин бародармон ба навор мегирад, ки мисол ҳамин кор шид, ва баъдан занг мезанад ба ҳамон шавҳари ҳамин зан, мегӯяд ки мо ба ҳамин хел корҳои бад рӯбарӯ шидем. Ман ҳамон видеоро мемонам, тамошо кунед, баъдан боз мегзарем ба қисми суҳбати худам. Лутфулло хоҷа. Алло. Лутфулло хоҷа. Ман заната соати анами соат 3 шаб бошад, хонаманда мана ин ҳайвон бача ки хабидам. Мана ин пидар аз бача дида гир. Мана хонанда мана занат боли дивананда, ана хуштоманан, мана қайнатод. Як рӯз гапама бовар накарда нашини бо гуфта съёмка кардам ман ту ба ки ту ҳамина биянию бовар кунӣ ки ман дар ини хонаманда қабидам. Ман ҳамина то доказат накунам, аку ин бача ҷавоб намедиҳам, ина милиса месупурам. Мана ман дар ини хонаманда ина қабидам ана. Соат 3 шаб амакат бачаҳо кутим хонанда хоб рафтем. Ман ина инҷанда қабида нигоҳ кардам милиса ба шуда. Ва ман намехоҳам ки ин хел наворҳоро пешниҳод кунам барои шумо. Ва ҳамин рӯз дигар натавонистам. Ва барои зан гирифтан саросимагӣ накунем. Зан гирифтан кори осон аст, бародарон, 2 рӯза тӯй тамом мешавад. Аммо духтаре бо ақлу бо фаросату бо тарбия ёфтан қин аст. Дӯстони азиз, занеро интихоб кунем ки хушбахтии мо шавад, на ин ки бадбахтии мо. Хулоса дуо мекунем ки Худованд аз ин хел корҳои бад, аз ин хел рафтори бад, аз ин хел кирдори бад, Худованд ҳамаи тамоми мусулмонони рӯи олама аз ин хел корҳои бад нигаҳ дорад ва ҳамаи моро Худованд ҳидоят кунад. Дигар мавзӯи мо боз ҳам дар шабакаҳои иҷтимоӣ як зане ҳаст, ки бозӣ мекунад, яъне рақс мекунад дар як ошхона. Ва ман шарм кардам аз ин хел занҳое, ки мисол ба навор мегиранд ва он кас хабардор нест, ки мисол ҳамин навор паҳн мешавад дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Ва бовар кунед, ин корҳои зиқӣ аст, корҳои хашмгин аст. Барои мо мардуми тоҷик ин зебанда нест. Ва дар он ҷо мисол вақте ки бозӣ кардаистем, мегӯяд ки бо шояд дар имо напартои ҳамин видеора. Мумкин ки Бовар накардаста бошад, лекин ҳамун корша мисол иайс мисол бигем газ додеста, рақс ки хеле ку хеле ки. Ваям бисёр рақси бемаънӣ мекунад ва паҳн мешавад дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Ман видеоашро бисёр намемонам ва маҳкам мекунам ки шумо ҳам набинед. Ва ман ҳам ин наворҳоро дар каналам гузошта намехостам. Шукр ки канали ман ин хеле наворҳо надорад. Канали мо канали оилавӣ аст. Барои ман намехоҳам хеле наворҳои бадро монам, аммо барои боварии шумо мегузорам. Тамошо мекунем. Ва дигараш бошад ҷавонони мо сину солашон 17-18 сола барои чӣ рӯзи рӯшан дуздӣ мекунанд? Ростӣ дуздӣ ин кори хислати хуб нест ва барои мо ҳам зебанда нест. Мисол ҳамон фурӯшанда ҳам меҳнат мекунад, меравад борро аз дигар ҷо меорад. Саҳар барвақтӣ ту хоб ҳастӣ, мехезад, кор меравад, мағозаашро мекушад то ин ки ризқи рӯзуша биёвад. Ва ту бошӣ меравӣ рӯзи рӯшан дуздӣ мекунӣ. Дуздӣ барои мусалмон кори хуб нест, инро шумо хубтар медонед. Шояд аз ман хурд бошӣ, барои ҳамин додар мегӯям ки аз ин корат даст каш ва ин кори ту кори бардавом нест. Рафта кор кун бародар, кор бисёр аст. Ин баҳона аст ки маошам кам аст, ин хел аст, он хел аст. Кор рехтагие. Рав мойка да ҳозир сезони гармӣ, мошиншӯӣ, рафта кор кун, 50 сум, 100 сум дар рӯзаш меёвӣ, кор кун. Чӣ дар кор дуздӣ? Ин барои фоидаи ту аст бародар. Ту на додари ман ҳастӣ, на хешу табори ман ҳастӣ. Фақат мо як миллатем, тоҷикем ва аз ин корҳо нороҳат мешавем. Барои ҳамин мегӯям ки аз ин корҳо даст каш. Якин рӯша сиёҳ мекунад. Ман ҳеҷ ҷо намерам. Корш нагишуд. Хабрута сиёҳ кардӣ. Ту дуздидӣ, ту аз он қабдаме. Ман одам дошт ки қабдӣ. Айдум дар қабдам тия. Ман нагирифтам. Камера мондагӣ қабдагим та. Нагирифтай дави. Нагирифтай. Ҳамин зони ғарб дуз қабил шудам. Эй дуздӣ накард. Ман надуздидам, эй мардаки хуб. Ман гавлам, гавлам. Договор кара гирифтам. Гуфтам мошин пул дуздидӣ. Он ба гардан гирифтӣ. Э бача, барои чӣ давидӣ? Чӣ гирифтӣ? Эй мардаки. Ози назар акафоз давид, давид ё ки? Давид. Ака ман нестам, ман Бая азоб хам даша. Ҳасан ку ай чижоқ карша, бая ай қадим ша. Договор кардам. Гуфтам мерам мошин пул кита мебиём. Гуфтам. Э бора чида мебарӣ ба бора? Бора чида мебарӣ бача? Гуфтам мерам мегирам мебиём. Ҳайлаш ку ман ду ракат намоз мехонам, гуфтам ҳайл мегирам мебиём. Э дӯстмуро, рав пула гират як. Ман савдо кардам мардаки. Ман ҳеҷ ҷо намерам. Дуздидӣ. Бовар накунӣ ака оилаи ба мошин шитагӣ рафтем, ман нишон медиҳам. Чикор дорам? Пул супорӣ. Ман договор кардам сате. Пула надо, чикор рафтадӣ? Договор кардам. Ба бора мегирӣ? Гуфтам ака, гуфтам пулам кам. Ба чӣ давида рафт чагани? Ба барои чӣ бора рафтӣ? Давида мерам гирифта мебиём. Бовар мекунӣ? Шумо гир ба. Ман ин мардак якум бор нагистодем. Арои ту дони худо гавза. Я он вақт, он вақт. Ман договор нест. Ассалому алайкум, бародарони мусулмон. Ман модари Рухшона ҳастам. Духтарам дар хурдӣ ба бемории остеомиелит устағонхӯрак гирифтор шуда буду 5 маротиба ҷарроҳӣ гузаронида. Зардоб буғумҳои ҳарду пояшро пусонд. Ҳоло ба синни 19 даромадааст. Устағони пои чапаш сиёҳ шуда истодааст. Фавран бояд ба ҷои буғумҳо буғумҳои сунъии титан гузоранд. Маблағи ҷарроҳӣ 6000 доллари амрикоӣ мебошад. Аз ҳамаи онҳое ки ин лаҳза маро мешунаванд, эҳтиромона хоҳиш дорам, ки дар ин моҳи шарифи Рамазон ба ман кӯмак расонанд. Ҷарроҳӣ баъди моҳи шарифи Рамазон гузаронида мешавад. Рақами суратҳисоби ман 63 900 245 900 853 96 04 мебошад. Хуш дӯстони азиз, ин буд як навори дигар ба поён расид. Хостам ин наворро барои шумо пешниҳод кунам, ки дар доми ин нафарони бадахлоқу бадрафтору бадкирдор наафтем Ва аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам, ки дар видео ҳатман лайк монед ва видеоро худи ҳозир дар Имо, Ватсап ва Контакте паҳн кунед, то ин ки дигар бародарону хоҳарони мо аз ин хел нафарони бад дурӣ ҷӯянд. Боқӣ дар паноҳи Худованд бошед.